Тилисме ки Заҳҳок созида буд, сараш ба осмон барфарозида буд. Фаридун зи боло фуруд оварид, ки он ҷуз ба номи ҷаҳондор дид. Яке гурзаи говпайкар сараш, задӣ ҳар ки омад ҳаме дар бараш. Ваз он ҷодувон к-андар айвон буданд, ҳама номвар нарра девон буданд. Сароншон ба гурзи гарон кард паст, нишаст аз бари гоҳи ҷодупараст. Ниҳод аз бари тахти Заҳҳок пай, кулоҳи кайӣ ҷусту бигрифт ҷой. Зи ҳар сӯ ба айвони ӯ бингарид, нишоне аз ӯ ҳеҷ гуна надид. Бурун оварид аз шабистони ӯй бутони сиёҳчашми хуршед рӯй. Бифармуд шустан таноншон нахуст, равоншон пас аз тирагиҳо бишуст. Раҳи доварӣ пок бинмудашон, зи олудагӣ сар биполудашон. Ки парвардаи бутпарастон буданд, саросема бар сони мастон буданд. Пас он хоҳарони ҷаҳондор ҷамъ ба Наргис гули сурхро доданам. Кушоданд бар Офаридун сухан, ки нав бош то ҳаст гетӣ куҳан. Чи ахтар буд ин аз ту, эй некбахт, чи борӣ зи шохи кадомин дарахт? Ки эдун ба болини шер омадӣ, ситамгора марди далер омадӣ. Чи моя кашидем ранҷу бало аз ин аҳриманкеши душаждаҳо? Чи моя ҷаҳон гашт бар мо ба бад зи кирдори ин ҷодуи камхирад? Надидем кас ки чунин заҳра дошт, бадин ҷойгаҳ аз ҳунар баҳра дошт. Кашандешаи гоҳи ӯ омадӣ, вагараш орзу ҷоҳи ӯ омадӣ. Чунин дод посух Фаридун, ки тахт намонад ба кас ҷовидона на бахт. Манам пури он некбахт Обтин, ки Заҳҳок бигирифт аз Эрон замин. Бикушташ ба зорӣ ва ман кинаҷӯй, ниҳодам сӯи тахти Заҳҳок рӯй. Ҳамон гови бармоя кам доя буд, зи пайкар танаш ҳамчу пероя буд. Зи хуни чунин безабон чорпой чӣ омад бар он марди нопок рой? Камар бастаам, лоҷарам ҷангҷӯй, аз Эрон ба кин андар оварда рӯй. Сарашро бадин гурзаи говчеҳр бикӯбам, на бахшоиш орам, на меҳр. Суханҳо чу бишнид зу Арнавоз, кушода шудаш бар дили пок роз. Бадӯ гуфт: «Шоҳ Офаридун туӣ, ки вайрон кунӣ тумбалу ҷодуӣ. Куҷо ҳуши Заҳҳок бар дасти туст? Кушоди ҷаҳон аз камарбасти туст. Зи тухми каён мо ду пӯшида пок, шудам ром бо ӯ зи бими ҳалок. Ҳаме хуфтану хост бо ҷуфти мор, чӣ гуна тавон будане шаҳриёр?» Фаридун чунин посух овард боз, ки гар чарх додам диҳад аз фароз, бибурам пайи аждаҳоро зи хок, бишӯям ҷаҳонро зи нопок пок. Бибояд шуморо кунун гуфт рост, ки он бебаҳо аждаҳофаш куҷост? Бар ӯ хубрӯён кушоданд роз, магар каждаҳоро сар омад ба гоз. Бигуфтанд, ку сӯи Ҳиндустон бишуд то кунад банд ҷодӯстон, бибурад сари бегуноҳон ҳазор, ҳаросон шудааст аз бади рӯзгор. Куҷо гуфта будаш яке пешбин, ки пардахта гардад зи ту ин замин? Фаридун бигирад сари тахти ту, ҳамедун фурӯ пажмурад бахти ту. Дилаш зон зада фол пуроташ аст, ҳама зиндагонӣ бар ӯ нохуваш аст. Ҳами хуни дому даду марду зан бигирад, кунад дар яке обзан. Магар ку сару тан бишӯяд ба хун, шавад фоли ахтаршиносон нигун. Ҳамон низ зон морҳо бар ду китф ба ранҷи дароз аст монда шигифт. Аз ин кишвар ояд, ба дигар шавад. Зи ранҷи ду мори сия нағнавад, биёмад кунун гоҳи боз омаданш, ки ҷое набошад фаровон буданш. Кушод он нигори ҷигархастароз, ниҳода ба ду гӯш гардан фароз. Чу кишвар зи Заҳҳок будӣ тиҳӣ, яке моявар буд басони раҳӣ, ки ӯ дошти тахту ганҷу сарой, шигифтӣ ба дилсӯзагӣ кад худой. Варо кундрав хондандӣ ба ном, ба кундӣ задӣ пеши бедодгом. Ба кох андар омад давон кундрав, дар айвон яке тоҷвар дид нав. Нишаста ба ором дар пешгоҳ, чу сарви баланд аз бараш гирд моҳ. Зи як даст сарви саҳӣ шаҳрноз, зи дасти дигар моҳрӯ арнавоз. Ҳама шаҳр яксар пур аз лашкараш, камарбастагон саф зада бар дараш. На осема гашту напурсид роз, ниёишкунон рафту бурдаш намоз. Бар ӯ офарин кард эй шаҳриёр, ҳамеша бизӣ то бувад рӯзгор. Хуҷаста нишастӣ ту бо фарраҳӣ, ки ҳастӣ сазовори шоҳаншаҳӣ. Ҷаҳон ҳафт кишвар туро банда бод, сарат бартар аз абри боранда бод. Фаридун бифармуд то рафт пеш, бигуфт ошкоро ҳама рози хеш. Бифармуд шоҳи диловар бадӯй, ки рав олати тахти шоҳӣ биҷӯй. Набиз ору ромишгаронро бихон, бипаймой ҷому биёрой хон. Касе ку ба ромиш сазои ман аст, ба баз андарун дилкушои ман аст. Биёр анҷуман кун бари тахти ман, чунон чун бувад дар хури бахти ман. Суханҳо чу бишнид аз ӯ кадхудой, бикард он чи гуфташ баду раҳнамой. Майи равшан оварду ромишгарон, ҳамон дар хураш бо гуҳар меҳтарон. Фаридун чу май хӯрду ромиш гузид, шабе кард ҷашне чунон чун сазид. Чӣ шуд бомдодон равон кундрав, бурун омад аз пеши солори нав. Нишаст аз бари бораи роҳҷӯй, сӯи шоҳ Заҳҳок бинмод рӯй. Биёмад чу пеши сипаҳбад расид, саросар бигуфт он чи диду шунид. Баду гуфт эй шоҳи гарданкашон, ба баргаштани корат омад нишон. Се марди сарфароз бо лашкаре, фароз омаданд аз дигар кишваре. Аз ин се яке кеҳтар андар миён, ба болои сарву ба чеҳра каён. Ба сол кеҳтар фузуниш беш, аз он меҳтарон ӯ ниҳад пой пеш. Яке гурз дорад чу як лахти кӯ, ҳаме тобадан дар миёни гурӯҳ. Ба асп андар омад ба айвони шоҳ, ду пурмоя бо ӯ ҳаме думбароҳ. Биёмад ба тахти кайӣ барнишаст, ҳама банду найранги ту кард паст. Ҳар он кас ки буд андар айвони ту, зи мардони марду зи девони ту. Сар аз бор яксар фурӯ рехтанд, ҳаме мағз бо хун баромехтанд. Баду гуфт Заҳҳок шояд будан, ки меҳмон бувад шод бояд будан. Чунин дод посух варо пешкор, ки меҳмон або гурзаи говсор. Ба мардӣ нишинад ба ороми ту, зи тоҷу камар бистурад номи ту. Ба оини хеш оварад носипос, чунин гар ту меҳмон шиносӣ шинос. Баду гуфт Заҳҳок чандин манол, ки меҳмони густох беҳтар ба фол. Чунин дод посух баду кундрав, ки оре шунидам ту посух шунав. Гар ин номвар ҳаст меҳмони ту, чӣ кор асташ андар шабистони ту, ки бо хоҳарони ҷаҳондор ҷамъ нишинад занад рой бар бешу кам. Ба як даст гирад рухи шаҳрноз, ба дигар ақиқи лаби арнавоз. Шаби тирагун худ бадтар зин кунад, ба зери сар аз мушк болин кунад. Чӣ мушк? Он ду гесӯи ду моҳи ту, ки буданд ҳамвора дилхоҳи ту. Барошуфт Заҳҳок бар сони карх, шунид он сухан, орзу кард марг. Ба дашмони зишту ба овози сахт, ба тундӣ бишӯрид ба шӯр бахт. Бадӯ гуфт: ҳаргиз ту дар хони ман, аз ин пас набошӣ нигаҳбони ман. Чунин дод посух варо пешкор, ки эдун гумонам ман эй шаҳриёр, к-аз он тахт ҳаргиз набинӣ ту баҳр, маро чун диҳӣ кадхудоии шаҳр. Чу бебаҳра бошӣ зи гоҳи меҳӣ, маро кор созандагӣ чун диҳӣ. Зи гоҳи бузургӣ чу мӯй аз хамир, бурун омадӣ меҳтаро чора гир. Чаро барнасозӣ ҳамаи кори хеш, ки ҳаргиз наомад чунин кор пеш.